шавҳари Зуҳро Файзуллоева бо дасти кам 80 сармоли мардуми ноҳияи Ҳисор аз саҳро нопадид шуд ва ба буҷаи даҳҳо хонавода зарба зад. ӯ бо ин кор ҳамчунин зану 6 фарзандашро дар теппаҳои дуртар аз маҳалли аҳолинишин танҳо гузошт. ин қазия аз қабли молдуздиҳои ахир аст ки то ҳол даҳҳо нафарро ба зиндон бурдааст. Гӯсфондамона 2 сола метиҳем ки бо никна ҳамин соли 14 та гӯсфанд додем, 6 таш нест хушхӯрои калон калон. Илқа ёрдам медодем бо вай подавонда. Ҳар моҳ 10 сумӣ ҳар як гӯсмолда медодем пул. Бо картошка медодем, либоси мебурдем фарзандошта. чӯпон Файзуллоев худаш бо молҳо ғайб зад, вале ҳамсару 6 фарзандашро дар миёни аъроф гузошт. хашми соҳибони бузу гӯсфанд баъди дидани вазъи сангини хонаводаи чӯпон ба раҳму шафқат табдил шуд. хонаводаи чӯпон ки қаблан дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Ҳисор ба сар мебурданд, дар ҷустуҷӯи зиндагии беҳтар ба теппаҳои марзи Ҳисору ноҳияи Рӯдакӣ омаданд. Штаманам ки мард қисрм занг гирифт ба хонаро фурӯхт. Ҳамаро бехона карда. онҳо дар ин теппаҳо чорвои сокинонро нигаҳбонӣ мекарданд, аммо шавҳараш пас аз чанд моҳи чӯпонӣ нисфи бузу гӯсфанди мардумро бо худ гирифта ғайб зад. Гуфт ӯ пара мерам гирифта рафтагай, ман намедонам ҷо бурда чӣ кор карда. ҳоло Зуҳро ва 6 фарзандаш бори рӯзгорро худашон бар дӯш гирифтанд ва дар шароите ки доранд талош мекунанд ҷон ва саломат бубаранд. модар барои овардани об бояд кӯдаконро танҳо гузошта 3 километр поинтар ба дарё поин шавад. ягона кори дастрас барои ин хонавода аз партобгоҳ ҷамъ кардани маводи пластикӣ аст. Поёнда мусрка мо клеёнка вай ҷамъ мекунем пластмас. Вай я занакам ҷай мехара ва мо пул мекунем ягон чӣ мехарем. Мусрка мерем, мусрка мечинем, салафан мефурӯшем. ва чӣ мехарем? Нун, рӯған, орд. дар ин шароит ҳам Зуҳро намехоҳад бачаҳояш аз таҳсил дур монанд. ду духтари бузургаш ба мактаби деҳаи Сумбулаи Ҳисор мераванд ки чанд километр дуртар аз он теппаҳост, аммо духтаронаш бо ҳамсолони худ таҳсил намекунанд. Дар мактаби Сумбула мехонам, 14 солаям. Синфи 3. барои чӣ 14 солаи синфи 3 мехонӣ? Охир нарафта будам барои ҳамин. мақомот ҳанӯз аз Илҳом Файзуллоев, шавҳари Зуҳро дараке пайдо накарданд ва маълум нест ки ҷуброни зиёни моликони чорворо ки ҳудуди 80 000 сомонӣ гуфта мешавад, кӣ пардохт мекунад. аммо дар поёни дидори мо аз ин хонавода Иззат Бобоев, раиси ҷамоати деҳоти Ҳисор ваъда дод ки Зуҳроро бо 6 нафар тифлаш ба як коргоҳе мебарад ки барояшон макони зисти мувофиқ ва барои Зуҳро ҷойи кор фароҳам мекунад.